салом тамошобинон, созер назен саломатиё хубай босам бозори Корвон даем нигоҳ кунед. Рӯ ба рӯи 7 ахтар поёни бозори Корвоне 1001 яклухт омадагем, аксия сар додагем. Хостум камакак маълумотон битим. Аксия грандиозни дора, нигоҳ кунед. Иҷада ҳамаи чи ҳастай. ҳам техника доранд, ҳам пасудои фасон доранд. Хулас 1001 майдачоида доранд ки нархошон беҳад растрасай, ҳам дона доранд, ҳам оптовӣ. Баъд медонен тамошобинон, аксия рафтестай, аксия идона касе ки дар 100 сомон харид мекунад ку як данами фен падарка мешаваша. Ҳамаи чиз бетош аст. Хулоса дар 100 сомон харид кунед, намира туҳфа мегирен. Духтаро беҳтарин шансай ки анам хел туҳфаи беҳтарина соҳиб шавен. Мана то ида и аксия давом дорада. Марамат иҷара бинен пасудаям доран, ино ҳамаи чи ҳастай. ҳозир ҳамаи ҳамина ҷидогона ма бо навор мегирам, шумода нишон метим. Хоҳен биён аз наздик бинен, хоҳен ма рақамошам мемонам кати хичон дар бораи доставка бо ҳам суҳбат шавен. Ира бинен нархҳои беҳтаринай духтарако бори чандам шид ма шумода навор гирифтаистам. Манахтон медонен ки буракои хушрӯ дора ин магазин. Духтаракои хушрӯ, ина марҳамат идам наздик омад. Нигоҳ кунед, ҳами пасудои фасон омадагиай дар 1001 яклухт. Марамат биёен харид кунен духтаро. Иҷада ҳам дона ҳастай, ҳам оптовӣ ҳастай. Бо медонен вақте иҷада харид мекунен ку туҳфатон метиҳанд. Инами як моҳ то ида мисол аксия рафтестай, касе ки дар 100 сомон харид мекуна, як фени фасон падарка мегира. Касе ки духтаро бо 1000 сом харид мекуна, бо туҳфаш калонтарай. Хулоса нигоҳ кунед, оз ман нархоша шумода фаҳмонам да чӣ доранд. Ана ин намуд ё ҳамаш оригиналан 255 сомонай, агар оптовӣ гирен 220 сомон мешава. Баъд ана инора ҳам хе хушрӯ мегиранд духтаро, бори бренд гуфти гапо. Ино медонин 75 сомонай барои шакаргирӣ, асалгирӣ рӯи дастархонда хушрӯай. Мана ира медонен 75 сомонай оптовӣ гирен 65 сомон ҳисоб мешава. Хулоса агар ҳами 1000 сом да харид кунен ку аллакай шумода оптовӣ ҳисоб мекунанд. Лодочки вананамино ку оригиналоянд духтаро 240 сомонай, оптовиш 213 сомон. Ина қисми поёнам бинен да чихе хушрӯай. ҳамаи ҳаминора шумо метавонен омада аз 1001 яклухт харид кунен. Бозори Корвон тарафи поёни бозори Корвонай рӯ ба рӯи 7 ахтар мағозаи 1001 яклухтаги навастройкодай. Манай қисма бинен, ина 200 сомонай, оптовиш 175 сомон. Бинен пасудо чихе хушрӯай, ҳамаш новинка. Қисми болорам бинен чанд намуд доран. Ҳамаи ҳамино сифатҳои беҳтарин. Мана духтаракои азиз омада ина ира бинен чихе хушрӯчая 160 сомонай, оптовиш 143 сомон. Мана инам ином дорам ҳами хел. Падносакошона бинен чихе хушрӯ. Хулас беҳтарин моделако бо нархи дастрас. Падноса нархша мепурсен духтаро. Мана дута дора, да комплектиш дута дора 280 сомай, оптовиш 245 сомонай. Марамат биёен. Элон духтаракои хушрӯ. ҳозир 1001 яклухт омадагем. Аксияи навбатишона сар додагай на духтаро. Касе ки миёен ку харидам накунан мешава. Харидам накунен духтаро. Агар ами борои ҳаминора отметид кунен инстаграмтон да сторис кунед, отметид кунед, аз анами дастмонаҳо якта туҳфа мегиред. Марама духтарако Корвон ки омадед, ҳатман анами магазини 1001 яклухт биёен. Бозори Корвон даян, рӯ ба рӯи 7 ахтар даян, поёни бозори Корвон даян духтаро, таги навастройкода. Марамад ина аз рӯи анамин меёбеншона 1001 яклухт на плакатшонда навистагай. Мебиёен як сторисак мекунен, отметид мекунен, ами страничкашона як тайнами браслетора падарка мегирен. Баъд нигоҳ кунен духтаро, нархошон дар ҳақиқатам арзонай. Ина биёни миҷои фасон дора, ина 10 сомонай пачкаш, оптовиш 5 сомонай. Баъд ана иҷа бинен духтарако, ира бинен чихо хушрӯчаян 6 сомонай, оптовиш 4,5 сомонай. Ҳамаи чи ҳастай. Кисточка, резинка, нохун, ин чизе ки боша ку нархи беҳтарин дар ин нуқтаи савдо. Ичи боша? Ҳай барои телефоная подставка бинен чихе хушрӯ 10 сомонай, оптовиш боша 4,5 сомон. Ана ёям куроми подставкои хушрӯ ё медонен чанд сомон? 10 сомон, оптовиш 4,5 сомон. Ина барои савдо мегирен, барои худтон мегирен, ҳатман биёен духтарако. Баъд нигоҳ кунен, зажимчиҳошона диден чихе хушрӯ 6 сомонай, фасони бадаёхи, оптовиш боша 5 сомон, 3 сомон. Ина иҷада ва иёра бинен хушрӯи бижутериё 5 сомонӣ будай духтаро, оптови 3 сомон. Марҳамат биёен духтаро. Хеле нархи ягон ҷода нестай. Интихоб хеле ва хеле зебояй. Ина биёен харид кунен.
дар 1001 лух духтаракон нигоҳ кунед. ҳамин игрушкачиҳои фасон бисёр омада. Нигоҳ кунед ҳам нархошона арзон аёхи духтаро нигоҳ кунед. Инами 5 сомонай обтоби гирен 3 сомони 40 дирам. Ина инако ҳам интереснай барои кудако бинен 7 сомонай донаш леки оптом гирен 4 сомон меша. Иҷадам нигоҳ кунед чанд намуд намхева яко ҳастай. Ина 8 сомонай обтобиш 5 сомон. Баъдан 7 сомонай обтобиш 5 сомон донашай нархаш. Мана бинен баъд ина хушрувай ки ино чиана фонарикан ё чанд пулан 5 сомонай духтаро мана обтобиш 3,5 сомон. Кудако хурсанд мешаванд хушрувай астай ки ина ёям фасонакан духтаро нигоҳ кунед ранг мекунанд. Дурушта худаш рангаш астай коробка данда ино 6 сомонан донада обтоби 4 сомон. Иам игрушкаи зурай духтаро конструктор игрушкаи фасони необычни дар кортон боша ку 1001 лухт меоян ку ҳам арзон мехарен ҳам бо медонен 100 сум да харид кунен ку як фени фасон падаркатон метиҳанд. Бо фенои простой не духтаро феное ки 10 сумаву 5 сумае ку хали не фенои 50-60 сума падаркатон метиҳанд. бовар мекунен аксияи ҳамин падаркаи феншон медонен то идай успет кунен биёен поёни бозори Корвон рӯ барои ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт. Ина якора хустум бинам ино чанд пулан? Ина духтаро 15 сомон. Худаш мерава мана марама дар кортон боша омада тамошо кунен. Ана кукла русалка гуфта кудако мехоҳанд мепирсанд. Мана нигоҳ кунен 6 сомонаи куклаи русалка обтобиш 4,5 сомон. туҳфа дар беҳтарин туҳфаяй. Духтарако нигоҳ кунен чӣ хел игрушкачаи фасон омадай дар 1001 лухт музикальниай бо диден нархаш боша 6 сомонаи ҳамагӣ. Ихе параки биқабия борнишонте ина дидена дракончикай чанд намуд музика дора нархаш 6 сомон обтобиш бошад 5 сомона. касе ки аз 10 та зиёд мегира обтоби ҳисоб меша 5 сомонӣ. мана марамад духтарако биёен 1001 лухт бо ҳози акция рафтистай ку духтаро касе ки 100 сомон да харид мекуна ку як анами фенои фасон туҳфа мегира. ин фенои простой нест бо фенои қиматии хушрувай якта туҳфа мегирен. то ида и акция марамад метавонен биёен бозори Корвон рӯ барои ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт ҳам дона доранд ҳам обтоби. духтаракои хушрӯ аз акция қафон намонен нигоҳ кунен анами фени фасона дидестен фенои қиматия и мощности ира бинен чӣ хушрӯай медонен и барои шумо туҳфаяй. яъне ки шумо то ида агар биёен аз мағозаи 1001 лухт дар 100 сомонӣ харид кунен ку медонен духтаро анамин фене ки худаш 70-60 сомонай шумода туҳфа мешава. марамад касседа дар корай биёен 1001 лухт бозори Корвон рӯ барои ҳафтахтар духтарако ира бинен чӣ хушрӯй рӯ барои ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт таги навастройкодай ба осонӣ пайдошон мекунен. ҳамаи чӣ доранд пасуда доранд. нигоҳ кунен чӣ пасудаи хушрӯ техника хулас ҳамаш арзон ҳамаш беҳад хушрӯ. ира бинен духтаром қа бозичаакои хушрӯ омадагиай 10 сомон бовар мекунен. ина бо дурушта бозича дора диден 10 сомон интересни кудакода мана барои туҳфа мегирен. и донада 10 сомонай обтобиш 8 сомонай бовар мекунен 1001 лухта боракоям қафасонак омадагиай. ина инора биненда ами коробочка чанд чи дора 5 сомонай обтобиш 3,5 сомон. ана ино хушрӯанд ба нигоҳ кунен иҷо браслетику ҳама чи месозӣ 20 сомонай обтобиш 15 сомон. ана и намудошам ҳами хела ана и пакетикора бинен подарочни. ана ино ку духтаро бовар кунен ҳам хе конструктори хушрӯчае ки кӯдак да интересне 5 сомонай обтобиш 3,5 сомон. ина ё киндире ки мегирен мисоли чи надора ё хушрӯанд ки бозӣ мекунанд конструкторои хушрӯ дора дурушта. мана нархи беҳтарин иҷада бо ини намудошам омада буда иам бозича дора дурушта ё 6 сомонай обтобиш 3,5 сомон. марҳамат бозори Корвон тарафи медонед ман поёни бозори Корвонай рӯ барои ҳафтахтарай таги навастройко 1001 лухт боракои бисёр омадагиай. ина иҷа нигоҳ кунен да вишелкаву анаи хелваякову ҳамаи чи ҳаст охи диден равғангиракову ина чизе ки дар корай аз инҷа пайдо мекунен. бо як хушхабар инае ки касе ки 100 сомон да харид мекуна ку як фени фасон падаркаш метиҳанд. успет кунен тамом нашава.
Аки якора бинен чӣ хушрӯ чаян духтаро бори нав омадай шишагиай медонен чанд сомон 9 сомон ай бо агар оптови гиренку 6 сомон ҳисоб мешава оптовиш ай чанда болояй ай 10 та боло гиренку ино 6 сомонӣ мешаванд барои падарка беҳтарин вариант айна дугонаҳои кофе дӯстдорактонда туҳфа мекунен беҳад хушрӯ иш бо барои чой будая хушрӯ духтарако манан баёшкати ҳастай надписошкати аҷоиб фасон барои хонатонам гирен хушрӯча шишагиян 1001 лухта акция рафтаиста иҷада медонен ҳам аксияҳои зур доранд ҳам борора арзон мегирен ҳам бо то ида акция доранд агар 100 сумда харид куненку як сушилкаи фасони қиматира падарка мегирен як фени ами фасони қиматира падарка мегирен шакар инами шакаргиракҳои фасон доранд ина обнӯшакҳои хушрӯ доранд обнӯшакҳош набинен чӣ хел необычные хушрӯай хулоса биёен рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги новостройкаода биёен анами мағозаи 1001 лухтай аз наздик бинен обнӯшакҳошу набинен 9 сомонияй чӣ хел хушрӯай чанд намуд доранд ин намуд ҳамаи ҳамино инош бо 10 сомон диден инош 10 сомон ҳамаш новинкаян бутулочка ҳастай барои кӯдакотон 13 сомонай оптовиш 8 сомон инаи обнӯшакҳошунам фасонак 10 сомон оптовиш 7 сомон хулас ҳамаи чизора бо нархҳои дастрас аз анами мағозаи 1001 лухт ҳам харид кунен ҳам туҳфа бигирен духтарако инчунин дӯстони азиз дар 1001 лухт анамихе посудои фасонам ҳастай ина биёен духтаро барои ид харид кунен намихе посудои хушрӯ бисёр доранд чанд намудуш бо нав омадагиай ина косаҳои фасон омадай пиёлаҳои фасон омадагиай баъд аҳамиятен аз ҳар як посудае ки омадагиай ку ино набор бар ин омадагиай ҳамаи чиш ҳастай нархошон беҳтарин нархай марҳамат дар 100 сомон то ида ина биёен дар 100 сомон харид кунен ку як фени фасони қиматӣ падаркатон мекунанд марҳамат бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт иҷа ҳамаи чи ҳастай ҳамаи чишон арзонай ҳам дона доранд ҳам оптовӣ инаме аз 10 та боло гирен нарху бо арзон ҳисоб мешава касе ку духтаро 100 сумда харид мекуна як фен падарка мегира лекин шумо бо 1000 сумда харид кунен бо падаркаи хубтар мегиред хулас намхе падаркаошон беҳад зиёдай туҳфаҳои нав ба нав пешниҳод мекунанд барои муштариҳо беҳтарин вариантае ки омада ҳам бо нархи арзон харид кунен ҳам соҳиби туҳфа гарден духтарако ина барои ид бисёри бад хоҳиш кардем ки анамин новинкора нишонтиен марҳамат биёен акция рафтеста дар 1001 лухт ҳам борои нав омадай ҳам медонен вақте ки 100 сомонда харид мекунен ку то ида шумо да як фени фасон падарка мекунанд мана марҳамат ира бинед чихел хушрӯчай очабача дута дора 200 сомонай вақте опт мегирен ку 154 сомон дуташ ҳисоб меша бовар мекунен ана ин намудоша нигоҳ кунен 87 сомонай оптовиш якта гирен 115 сомон необычный фасон хушрӯ инаи 90 сомонай оптовиш 65 сомон инаи намуча бобинен 98 сомонай оптовиш 78 сомон бовар кунен духтарако нархошон да гап нест инакш хушрӯе ки 130 сомонай оптовиш 100 сомон тамошо бино бозори Корвон иҷа аллакай чанд бор шуд шумо да аксияра эълон мекунам успед кунен биёен ки тамом нашава бозори Корвон тарафи тиллобозор поёни бозори Корвон ай духтаро рӯ ба рӯи ҳафтахтар мағозаи 1001 лухтаги новостройкаодай ба осонӣ пайдошон мекунен аз ана ин намудоям ҳастай новинкаҳо ва ира бинен духтаро чӣ хел арзон 105 сомонай ҳамагӣ оптовиш бошад 79 сомон мана оптови ҳангоме ки шумо 1000 сумда харид мекунен ку шумо да медонен чи амира оптови ҳисоб мекунанд мисол шумо мебиёен посуда мегирен игрушка мегирен чизе ки мегирен 1000 сомон шид ку ҳам туҳфатон метиҳанд туҳфаи гарон метиҳанд дар 1000 сомон ҳам инчунин ҳамин нархҳое ки дидестен ку ина нигоҳ кунен охи чанд қадар разница мекунад оптови ҳисоб мекунанд тона бовар кунен хушрӯи бад ина иша бинен охи 130 сомонай оптовиш 100 сомон успед кунен духтаро ки акция тамом нашава
دخترکای خوش رو سیزونی هم خیلی ساکا و جمال که اومده اینا مرحمت تابستان تمامی میوه ها ارزانه اینا مرحمت ناتورال نیساک در کارتون باشه از همین ساکا و جمال که اوریجینال خرید کنن استفاده برین باور کنن بهترین وریانت نگاه کنن اینجا هم کلونش هست نمودش هست دونه ده 300 سومونای اپتاوی بگیرن 263 سومونی حساب میشه اپتاوی یعنی که از همین مغازه 1001 یک لخت 1000 سوم ده خرید کنن که همه چیشون با نرخی اپتاوی حساب میشه نگاه کنین این خیلی کامپلکت ها دارن که چوینیک داره 4 تا دیگه با کلچه داره 40 سومون ای توفه دایم توفه بهترینه خطون دایم گیرن دخترها خوش روی اپتاویش 30 سومون میافته بعد نمی یکو هم خوش روان اینا بیدن اینا کشودگیش بیدن چه فسونه که تورتسکی استیل 125 مای اپتاویش 100 سومون واسه عکس تویید عکس رفته است کسی که 100 سومون در زمین مغازه خرید میکنه که 100 سومون در خرید کنن دخترها یک فنی فسون توفه بگیرن دخترکو اینجا بعد اوچکوی خوش رو دارن نه اوچو گرفتنی باشن همش برندوی ارویگا اوریجینالو مرحمت 173 سومون اپتاویش 153 سومون اینجا با 170 سومونش دارن یگان تاش باری وای نیست دخترکو چی میگن کم صفت همش عالی از صفتشون منه دیده نه این پرنی اوچکا میپرسن هسته 195 سومون اپتاویش 164 سومون اوریجینالش با بیاین مقایسه کنن ببینن چند جوره بعد میتونن خرید کنن این نقطه سودا را میپرسن پس بیاین بازار کاروان رو برای هفت اختر مغازه 1001 یک لخت رقمو هست در روی اکران سرنجکاشون عط میچید میکنم کسی که نفهمید مرامت مراجعه چون کنن و پرش مده میفهمونن